инсон дар як рӯз то 2000 литр хунро филтр ё тоза мекунанд. Дар як рӯз 35 маротиба ҳаҷми умумии хун аз гурда мегузарад ва дарозии умумии капиллярҳо дар гурда 25 километрро ташкил медиҳад. ҳамзамон мегӯянд ки гурда 1 миллион унсури филтр дорад. бубинед чӣ қадар муҳим нақши гурдаҳо дар организми инсон. мутаассифона чун дигар узвҳо гурдаҳо низ ба бемориҳои гуногун дучор меоянд. яке аз бемориҳои маъмулии гурдаҳо ин пайдоиши санг дар онҳо мебошад. кӯшиш мекунем дар барномаи навбатиамон доир ба ин беморӣ бароятон маълумот хоҳем дод. салом бинандагони гиромӣ, шумораи навбатӣ аз силсила намоиши ганҷи бебаҳо манзури шумост. чун доир ба санги гурда гуфта, дар ин маврид суоли аввале пайдо мешавад, ин чӣ тавр ба вуҷуд омадани санг дар гурда мебошад. дар ин бора тадқиқоти зиёде ҳам шудааст ва мутахассисон доир ба омилҳои пайдоиши санг назари худро баён карданд. биёед сараввал бубинем ки санг дар гурда чӣ тавр пайдо мешавад ва кадом омилҳоро дорост. сабаби пайдоиши санги гурда ин ба забони тиббӣ бисёр сабаба мегӯянд, яъне ки полиэтиологӣ мегӯянд, яъне ки сабабҳои гуногун дорад. метавонад ки дар як фард 3-4 сабаб якҷоя шавад, метавонад ки дар як фард як сабаб метавонад сабаби пайдоиши санг шавад. шумо тасаввур кунед ки вақте ки мо гуфтем ки сабабҳои гуногун дорад, хоб яке аз сабабҳои асосии пайдошавии санг ин тағйироти таркиботи пешоб мебошад. чӣ сабаб мешавад ки таркиби пешоб тағйиротҳо дар таркиби пешоб мешавад? ин якчанд факторҳо аст ки ин факторҳо метавонад ки боиси пайдошавии санги гурда шавад. хоб якум факторе ки ба вуҷуд меояд, ин фактори тағйироти таркиботи пешоб, ин хоб факторҳои модарзодӣ мебошад ки метавонад ки вай модарзод онҳо дар таркиботи пешобшон тағйиротҳо пайдо мешавад ки онҳо метавонанд санги гурда биёранд. дуюм сабабашон, агар ки дар шароити худамон гӯем, ин минтақаи гарм ки истеъмоли об зиёд мешавад, яке аз сабабҳошон сабабҳои пайдоиши санг ин минтақаи гарм мебошад. боз сабабҳои дигарашон метавонанд ки дефектҳо, тағйиротҳои сохтории гурда ки инҳо боиси пайдошавии санг дар гурда мешаванд. хоб боз сабабҳои дигаре сабабҳое ҳаст ки дар як нафар фард чихеле ки гуфтем, метавонад ки якчанд факторҳои ҳамин боис шаваду дар бемор пайдоиши сангҳо ба вуҷуд биёяд. сабабҳое ки бемории санги пешобро ба вуҷуд меоранд, яъне якчанд омилҳо аст. омилҳои экзогенӣ ва эндогенӣ мегӯянд, яъне омилҳои дохила ва беруна. омилҳои дохила ки якчанд факторҳо ҳастанд, яъне ки якчанд сабабҳо ҳастаст ки ба омилҳои дохила дохил мешаванд. аз он ҷумла вайроншавии мубодилаи калси дар организм, вайроншавии гормоналӣ дар организм, инҳо ҳамаш сабаби пайдошавии санги гурдаро ба вуҷуд меоранд. омилҳои экзогенӣ бошад, яъне омилҳои беруна бошад, ин ба инҳо дохил мешаванд тарзи нодурусти истеъмоли маводҳои хӯрока, истеъмоли обҳо, дар вақтҳои гармӣ кам истеъмол кардани об, ки инам яке аз барои ба вуҷуд омадани санг ҳам сабабгор шуда метавонад. тарзи нодурусти истифода бурдани обҳои нӯшокӣ, аз он ҷумла хуб такшина намудани обҳои нӯшокӣ ҳар рӯз мо истеъмол мекунем, зиёда 3.5 то 4 литр истеъмол мекунем, онро хуб такшина мекунанд ва истеъмол мекунанд. дуюм хуб фаъолият накардани мубодилаи модда дар хиди гурда ки вазифаи худ ҳосил кардани ва ихроҷ кардани пешоб мебошад ва онро ба дурустӣ бояд мубодилае ки дар он такшин мешавад ба монанди регреза, намак, қум ва инҳоро бояд аз организм хориҷ гардонад. дар ин ҳолат он қобилиятро аз даст медиҳад ва такшинҳои зиёд дар гурда пайдо мешавад ва муддатҳои тӯлонӣ, муддатҳои вақти муайяни худ он ба санг мубаддал мегардад ки аз чанд намуди сангҳоро дар бар мегирад. дар пайдоиш ва ташаккули сангҳои гурда чунин омилҳо аз қабили истеъмоли нодурусти ғизо, ирсият ва гипервитаминоз нақши муҳим доранд.
ташхиси санги гурда чӣ тавр сурат мегирад? Дарди он чӣ гуна аст? Ин саволҳоеянд, ки дар идомаи барнома мутахассисон ба он ҷавоб мегӯянд. Яъне чӣ тавр бемор метавонад ҳис кунад, ки дар гурдааш санг аст? ҳаст нишонаҳое ки дар худи инсон нишонаҳои пайдошавии санг пайдо мегардад, яъне ки худро зоҳир мекунад. ин андозаи худи санг мебошад, ки андозае ки дар он муайян мегардад аз 0.3 то 1 сантиметр. Баъд аз 1 сантиметр зиёд шудан аллакай оризаҳо дар гурда пайдо мешавад ба монанди дармандӣ дар минтақаи камар. аз кадом тарафе ки санг пайдо шуда бошад дарманд мешавад. вайроншавии фишори шарёнии гурдавӣ. сеюм дард ин ҳангоми пешобкунӣ зиёд мешавад ва чорум ин ҳангоми аз хоб хесан дар ҳар тарафи камар дардҳои шадид пайдо мешавад. нишонаҳои пайдоиши санг дар ҳар нафар ҳар фард ҳар хел мегузарад. сабабҳои аломатҳои клиникии беморӣ ҳар гуногун ранг мегзарад. нафарое ҳастанд ки сангҳошон то 1 сантиметр 2 сантиметр мешаванд, онҳо тамоман ҳис намекунанд. фақат онҳо дар вақте ки пешобшона мебинанд ё ки ултрасадо мегзаронанд, онҳо муайян мекунанд, дар онҳо муайян мешавад ки санг доранд. нафарое ҳастанд ки сангҳои хурд доранду, аммо онҳо на дар лаҳми гурда, балки дар роҳҳои пешобрав меравад. дардҳо, яъне ки дардҳои шадиди камар мегӯянд, ки ин дардҳои шадиди камар мешавад ҳангоми гузарондани тадқиқотҳои ултрасадогӣ. ин зуд маълум мешавад ки роҳи пешоб баста шудааст ва дардҳои зиёд дар камар пайдо мешавад, ки онҳоро маълум мекунанду ба онҳо ташхиси сангҳосилшавӣ дар гурда гузошта мешавад. ташхиси бемории санги пешоб бошад, ин дар айни замон бениҳоят ташхис барои гузоштани ташхиси бемории санги гурда ҳамаи таҷҳизотҳои лозима айни ҳол фаровон аст. аз он ҷумла якум муайян мекунанд тариқи ултрасадо, яъне ташхиси ултрасадои гурда, ки дар онҷа агар ба он шарти санг бошад, сояи санг бар ало муайян мегардад дар мавзеи гурда ва дар роҳҳои пешобрав. ташхиси дигар бошад ташхиси рентгении гурда, ки бо навбати худ ҷудо мешавад ташхиси рентгени назарӣ ва ихроҷӣ, ки дар ташхиси назарии гурдаҳо, дар ташхиси рентгени назарии гурдаҳо бошад сояи санг дар проексия, яъне ки мавқеи гурда бар ало муайян мегардад, ки ин сангҳое ҳастанд боз, ки дар ташхиси рентгенӣ, яъне рентгена назарии сангҳо ҳастанд. сангҳое ҳастанд, ки рентгена негативӣ мегӯянд, яъне сангҳое ки дар рентген наметобанд. чунин сангҳо мешаванд. баъд боз дар ташхисҳои барои муайян кардани сангҳо бошад ин ташхиси умумии пешоб мегӯянд, яъне таҳлили умумии пешоб. таҳлили умумии пешоб дар ҳангоми беморие ки бемории санги пешоб дорад, ин бемор дар таҳлили умумии пешобаш пайдошавии эритроцитҳо, пайдошавии лейкоцитҳо, намакҳо, кристаллҳо мегӯем, намакҳо гуногун пайдо мешавад. баъд тағйирёбии зичии худи пешоб, яъне ки аммо ғафсшавии пешоб ҳам низ дида мешавад дар ин ҳолат. ғайр аз ин компютерни томография аст, ки аз ҳама дақиқтар боз нишон медиҳад, ки ҳаҷми санг, зичии санг, ин хеле маълумоти зиёд ба мо медиҳад. бо ғайр аз компютерни томография бо магнитни резонанси томография аст, ки он боз хубтар нишон медиҳад, ки сангҳо дар кадом қисмат, кадом шакл, тарзи ҷойгиршавишон, ҳамашонро нишон медиҳанд. омили дигари хатари шиддат гирифтани бемориҳои санги гурда ҳомиладорӣ мебошад. дар зани ҳомила сарбории гурдаҳо 10 маротиба меафзояд. имрӯз усулҳои муолиҷаи санги гурда аллакай аз ҷониби мутахассисон пешниҳод шудааст. мегӯянд, ки табобати ин бемор бо усулҳои консервативӣ, инструменталӣ ва ба воситаи ҷарроҳӣ сурат мегирад. инҳо чӣ гуна усули табобат бошанд? агар намоиши моро пайгирӣ менамоед, пас ҳатман ба ин саволҳо ҷавоб мегиред. табобат вобаста ба намуди сангҳост, вобаста ба ҷойгирии сангҳост, вобаста ба ҳосил кардани сангҳост, ки сангҳо чӣ қадар дар одамо хоб аввал мо агар аз рӯи этиопатогенези хоб ҳосилшавии санг равем, мо бояд ки
хоб табобатҳои дорувориёеро таъин кунем ки мубодилаи моддаҳои гурдаро дуруст кунад. Аз аввал мубодилаи моддаҳои пешоб бояд дуруст шавад. ғайр аз ин маводҳоеро таъин кунем ки онҳо гурӯҳҳои сангхӯрдкунанда ҳастанд ва баъд аз ин боз маводҳое ки сиқа овардани роҳҳои пешобравро ба вуҷуд меоранд, инҳоро таъинот кунем. Агар ба шарте ки уфунат дар пешоб зиёд бошад, мо маҷбур мешавем ки маводҳои антибиотикое ки бар зидди уфунатанд, онҳоро таъин кунем ки боиси нестшавии уфунат шаванду ва уфунат ҳам оризааш ин яке аз сабабҳои асосии пайдошавии уфунат дар пешоб ҳам ин метавонад ки санг бошад. ин табобатҳои консервативӣ дар дохил мешавад. беҳтарин табобат ин пешгирӣ аст. вақте ки мо дар дараҷаи аввал сангро муайян мекунем ки санг андозаи хурд дорад, дар он ҳолат мо ба воситаи табобат метавонем ки сангро аз онзи инсон берун намоем ки хоб андозаҳои муайяни худро дорад. вақте ки санг зиёд мешавад, ҳаҷмаш, андозааш, дар ин ҳолат ду намуди табобат аст. хоб аст табобатҳои ҷарроҳии инноватсионӣ, дуюм яъне ки традитсионӣ ҳаст. ба воситаи лазерӣ мо метавонем ки бе буридан, бе ҷарроҳӣ калон кардан мо сангро хоб аз худи гурда берун намоем. ҳангоми ба воситаи ҷарроҳии лазерӣ хоб дастрас нашудани санг, мо ба ин ҳолат метавонем ки ҷарроҳии традитсиониро гузаронем ки сангро бе мушкилӣ аз худи гурда гирифта бемор табобат ва шифо ёбад. ҳаст ҳолатҳое ки ҳангоме ки сангро мо аз гурда мегирем, бо такроран санг пайдо мешавад. хоб ин сабабҳо худ омили худи вайроншавии вазифавии гурда ки он мубодилаи худро дар худи организми инсон вайрон менамояд ва такшинҳоро нобоста аз ин дар худ ҷамъ мекунад ки боз дуюмбора такроршавии эҳтимол такроршавии санг дар гурдаи инсон хоб зиёд мешавад. табобати бемории санги пешоб бошад, агар ба он шарти бемор як барои пайдошавии санги пешоб бояд ки бештар, мисол барои пешгирӣ намудани бемории санги пешоб бояд дар 6 моҳ як маротиба ба духтур муроҷиат кунад ва таҳлили ултрасадоӣ ва таҳлили умумии пешоб гузаронида шавад. агар дар сурате ки нишонаҳои пайдошавии намакҳо дар пешоб вуҷуд дошта бошад, бояд ки дарҳол пешгирӣ аллакай сар карда шавад. яъне баъзе доруҳои ҳастанд, маводҳои ҳастанд ки зидди санг ҳосилшавӣ ҳастанд, яъне ки ҳосилшавии сангро бартараф мекунанд. баъзе маводҳои ҳастанд ки барои илтиҳоби гурдаро бартараф кардан, илтиҳоби гурда ҳам низ як сабаби пайдошавии санг ҳам шуда метавонад. ба ин хотир бояд ки ҳар як беморе ки мисол ба бемории санги пешоб дар ҳаёт, яъне дар анамнизи бемориаш як маротиба вохӯрдагӣ ё дучор шудагӣ бошад, он бемор бояд ҳар 6 моҳ як маротиба аз ташхиси духтури уролог, яъне духтури бавлияшинос гузарад ки ин барои пешгирии худи бемории санги пешоб шуда метавонад. на балки дар ҷумҳурии Тоҷикистон, дар тамоми дунё як революсияи бузург оиди санг, оиди гирифтани санг, оиди хурд кардани санг, хоб намудҳои гуногуни аз амалҳои ҷарроҳии классикӣ сар карда то имрӯз якчанд намуди табобатҳои ҷарроҳӣ мавҷуд мебошад. хоб аз аввал фақат ин сангҳо бо усули амали ҷарроҳӣ гирифта мешуд. дар сурати ҳозир бошад ба воситаи метавонанд катетерҳои махсус ки ба роҳи пешобдор рафта аз масона сар карда то гурда дар кадом қисмати ки бошад метавонанд ки унро хурд карда таъсири ултрасадоӣ мерасонанд, таъсири лазерӣ мерасонанд ки сангҳоро хурд мекунанд. бо махсус корзинаҳо доранд ки бо он метавонанд ки ҳамун сангҳоро бо аз гурда, аз роҳҳои пешобрав аз ҳамашон гиранд. ҷарроҳи ҳиндӣ Ашиш Патил бо гирифтани 170 000 санг аз гурдаи бемор ба китоби рекордҳои Гиннес ворид шуд. амалиёт 4 соат тӯл кашид. бемор наҷот ёфт ва ба ҳаёти солим баргашт.
ҳангоми гирифторӣ ба дилхоҳ беморӣ агар шахс сари вақт табобат наёбад, метавонад оқибатҳои ногувор дошта бошад. дар ҳолати беаҳамиятӣ ба гирифтории санги гурда чӣ оқибате дошта метавонад? нафароне ҳаст ки нодида нодониста ин корро мекунад. нафароне ҳаст ки дидаву дониста медонад ки ҳамин аст, аммо сари вақт ба духтури муроҷиат намекунад. Набояд муроҷиат бар ҳар духтур шавад. бояд ки махсусан кори урологӣ аст, урологҳо бояд ба ин кор сару кор гиранд. вақте ки нафарони дигар ба ин кор сару кор мегиранд, онҳо сатҳи мутахассисишон ба сатҳи мутахассисии урологҳо баробар шида наметавонанд. агар сари вақт мутахассисон барое ки мо урологҳои дар Тоҷикистон сатҳи урологиямон ба сатҳи хеле олӣ расида шудааст. агар онҳо ба духтурони урологӣ муроҷиат кунанд, онҳо метавонанд сари вақт ташхис гузоранд аз оризаҳое ки баъди амали барои санггирӣ мешавад, инҳо метавонанд ки аз инҳо сари вақт табобат карда шавад, табобати консервативӣ карда шавад, ё амалҳои ҷарроҳие ки сари вақт гузаронда мешавад боиси вайрон нашидани функсияи гурда мешавад. сари вақт агар мо санги гурдаро табобат накунем, баъдан ки якум бор дуюм бор ҷарроҳӣ мешавад, хоҳ нохоҳ таъсири калони манфӣ дар гурда мерасад ки оҳиста оҳиста қобилияти намо худи нефронҳо вайрон мешавад ва гурда аз кор мемонад. ва хушбахтона имрӯз барои ин намуди беморие ки ба бемории сангҳои такрории гурда барои фаъолият накардани кори гурда ба шарофати тинҷию амонӣ истиқлолият ҷарроҳии пайванди гурда аз хишованди наздик имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон гузаронида шудааст ва бо муваффақият гузаронида шуда истодааст. тобистони кишвари мо хеле гарм аст. як омили гирифтории санги гурда вобаста ба обу ҳаво низ ҳаст. оё иқлими Тоҷикистон ба пайдо шудани санги гурда мусоидат мекунад? мутахассисон чӣ мегӯянд? минтақаи эндемикӣ мебошем. яъне эндемически зонадаи мо дар мо пайдоиши санг нисбати дигар минтақаҳо зиёдтар мебошад. ман фикр мекунам ки барои ҳамин ҳар як фард метавонад ки сари вақт барои пешгириш, барои вайрон нашидани функсияи гурда метавонанд тадқиқоти ултрасадоиро гузаронанд дар марказҳои урологӣ. мувофиқи статистикае ки дар урология вуҷуд дорад, бемории санги пешоб бо регионҳо, яъне ки ҷойҳои махсуси худаша дорад. яъне ки минтақаҳое ҳастанд ки сабабгори пайдошавии худи бемории санги пешоб дар он минтақаҳо зиёдтаранд. ба ин хотир бояд он минтақае ки шахсое ки дар он минтақаҳо айни ҳол мисол зиндагӣ ва фаъолият мекунанд, он шахсҳо яъне ки бояд дар як сол мисол як маротиба ё ду маротиба ақаллан ҳич вай кунанд ба таҳлили ташхисҳои ултрасадо ё ки таҳлилҳои пешоба гузаранд ки муайян кунанд ки ҳамин беморӣ вуҷуд дорад дар онҳо ё надорад. минтақаҳое ки оби зеризаминашон зиёдтар қумашон ки зиёдтар ба монанди минтақаи Фархор аст, ноҳияи 5 ноҳияи Фархор ва дигар ноҳияе ки ба обҳои зеризаминӣ такшиншавиишон яъне ки қум зиёд ҳастанд, хусусан бемории мо аз ҳамон тараф зиёдтар муроҷиат ва барои бистарӣ ва тавбат бистарӣ карда мешавад. ҳангоми гипертонияи артериявӣ ё бемории фишор ва бемории дил гурдаҳо низ азият мекашанд. норасоии гурда хавфи сактаи дил ва сактаи мағзи сарро 25 маротиба зиёд мекунад. чӣ кор бояд кард ки шахс дучори бемории санги гурда нашавад? доир ба ин мавзӯъ низ мутахассисон пайваста ибрози ақида менамоянд. як маслиҳати он аст ки мизони масрафи моеъ барои шахси болиғ ҳудуди 3 литр ва кӯдакон мувофиқи вазнашон 50 мг ба ҳар кило дар 24 соат аст. ҳамчунин бемор бояд пеш аз хоб қадри об ё моеъи дигар қабул намояд. биёед бинем ки боз кадом маслиҳатҳоро духтурон тавсия медиҳанд? барои пешгирӣ аз ин бемор нӯшидани об, сари вақт нӯшидани об дар нафароне ки дар авлодое ки онҳо факторҳои
модарзодӣ доранд, факторҳои авлодӣ доранд, онҳо бояд ки тадқиқотҳои рентгенологиро ё ки тадқиқотҳои ултрасадоиро сари вақт гузаронанд. Новобаста аз он ки аломатҳои клиникӣ дар онҳо пайдо мешавад намешавад, вақте ки медонед ки дар авлоди мо ҳамин намуди бемориҳо зиёд аст, бояд ки инҳо ҳатман як маротиба аз духтурҳои урологӣ гузар кунанд ки аз ҳама тадқиқоти оддиву осону дастрас ин тадқиқоти ултрасадоӣ аст. Инро гузаронанд ки боиси пешгирии оризаҳо, на фақат санг, балки аваризҳое ки аз санг пайдо мешавад, боиси ин шавад. роҳҳои пешгирии бемории санги пешоб бошад, ин дар дасти ҳар як шахс аст. дар ҳолатҳои гармӣ, яъне дар ҳолатҳои вақтҳое ки мисол ҳаво бода ҳаво гарм аст, бояд на кам шахс аз 2-2.5 литр об истеъмол кунад ки то ҳамон зичии пешоб, мисол ғафсшавии пешоб ки вуҷуд дорад, он тунук шаваду сабаби пайдошавии санг бартараф шавад. Агар бемор дар вақтҳои гармӣ истеъмоли оба кам кунад, боз истеъмоли якхела намудҳои хӯрокҳо ҳам барои пайдошавии санг оварда мерасонад. боз истеъмоли барзиёти гӯшт низ баъзе бемориҳои мачками небалез, яъне бемориҳои санг ҳастанд ки аз худи истеъмоли барзиёти гӯшту калбасаву дигар маводҳои гӯштӣ ба вуҷуд меояд. боз истеъмоли намакҳо. мардуми мо нисбати дигар мардуми дигар минтақаҳо истеъмоли намакро бениҳоят зиёд истеъмол мекунанд. намак дар ҳама маводҳои хӯрокаи мо қариб ки вуҷуд дорад. барои пешгирӣ намудани бемории санги пешоб бояд ки мо бартараф кардани, яъне ки шӯрӣ, тезӣ, инора мо аз хӯрокҳомон бартараф кунем. вақте ки ино ки дар хӯроки кам шуд, пайдошавии сангам низ дар организми мо камтар мешавад. ғизое ки имрӯз зиёдтар дар Тоҷикистон ғизоҳои ба монанди сунъӣ аст, фастфудҳо аст. хоб онҳо ҳам метавонанд ки мубодилаи мо дорад дар гурда вайрон намоянд. хоб ғизоҳое ки аз таркиби химиявияшон зиёдтар ҳастанд, таркиби химиявияшон ки ба инсон хеле ҳам зарари калони худро мерасонанд. ин ҳам новобаста ба гурда таъсир мерасонад. мубодилаи модаро дар гурда вайрон менамояд. шумо роҳат хоб карда наметавонед. саломатии гурдаҳоро санҷед. баъзан бемориҳои ин узвҳо метавонанд ба вайроншавии хоб оварда расонанд. бинандагони гиромӣ, агар намоиши моро пайгирӣ кардед, пас бо такя ба маълумоти ба даст оварда ва маслиҳати мутахассисон доир ба пайдоиш, гирифторӣ, табобат ва пешгирии бемории санги гурда бароятон маълумот пешниҳод намудем. бори дигар ёдовар мешавем ки мақсади мо тавассути намоиш мусоида дар огаҳии комил аз бемориҳо ва ба роҳ мондани зиндагии солим аст. умедворим ганҷи бебаҳои худро эҳтиёт мекунед. шумораи навбатии намоиши ганҷи бебаҳо ба анҷом мерасад. ҳамеша солиму бардам бошед. то боздид.